جون تنجی خوبی؟ مشاهده ما جون تنجی ابا چاو چی گابت؟ چی گابت؟ مشتری سرت داشتم و هم کم ترک سروسر کنیم قچم گایی در کچا بله مخلوقم ابلاوای بو نه گوش کن موزیکا балан мошинчада тайпо мо ту ташкадестем гае бошае қафо ҷиқи дарафтестем хати сағирои пес суме надорем ки гае битамона чес чорни худ таёфтем мондемиш да тайдом гае мора хит кардео чае безақанда давитиш монома ҷаримаву протокол яктасе навистай да давомуш детанол акай гаи дай куча мо гарени ранги яхело надорем му дасварени биё гумушке гапу чапа кунем ҳал дига булу нарем нӯшиди цари кала ҳама мора меган одамои хулиган мо да ғарибием ё ки дар ҳами ватан ҳурмату эҳтиром бародарои зиндон ҳама ғарибо да берунаи тоҷикистон ҳама мора меган одамои хулиган мо да ғарибием ё ки дар ҳами ватан ҳурмату эҳтиром бародарои зиндон ҳама ғарибо да берунаи тоҷикистон шабона ханакай мошин чаракадем гарм мошин танировка болоҳуй мешавад дарм дар абр омадем манишкенда светофор да духтар рафтеса морам рафтем ай қафо мақати далерм боворанида нафар рӯбарушон омадем дарушон додем фар хандиндан духтаро рӯшон накардам ба ҷо бигирем мошинтона илтимос бачаҳо як намуде гап задан как бута кардан ноз арӯс мондаги ҷурама қапид кайфи ноз якчи пирсам гуфтум духтара кори куҷоен гарени хушрӯча как бутау битилоен найди шанбеям дугона бошакуло агани 100% бишинем мерем қуртоб хулоса шинондем ахирсанди паридан қуртобхона аёлем то саҳара чаридан абачаним хагаба? алими хадар буд ҳама мора меган одамои хулиган мо да ғарибием ё ки дар ҳами ватан ҳурмату эҳтиром бародарои зиндон ҳама ғарибо да берунаи тоҷикистон ҳама мора меган одамои хулиган мо да ғарибием ё ки дар ҳами ватан ҳурмату эҳтиром бародарои зиндон ҳама ғарибо да берунаи тоҷикистон